ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Коргонем барои шумо начқаре ки гап задем ҷинсовкаи нағза шумо дар нишон медиҳем. То размери чанд дорем? 48 то 58. То 58 пуша метавонем ки занг бзанем. ина марҳамат дарозиш дарозай хушрӯай. То 58 пуша метавонем занг бзанем. нархи 250 сомон. ба дараҷаи оли зурон. баршда ҳастай шифонкомба қади кирта ҳастай 48 то 58 ҳам ҳастай. ина марҳамат бибинед. ё нархи аптоишон дига нархе бо дона 260 сомон. 260 сомон. ина баршонда ҳам ҳастай. ай у тараф ҳастай. ина шумо агар дуртар бинед ё ина 200 сомон. барашка қати кадагиан сангдор аҷибот фасони зуран 200 сомон. 230 сомон. ина хеле платёи аҷибот дорам. платёшон аҷибот фасони зуран. нархшон 230 сомон. сангдор қоидави караги материалошон шифонон. не савори мене какагя. ё чанд то размери чанда дорем? 46 то 56 размера дорам. ина марҳамат шифон. иҷода ина ё 250 сомон ҷинсовка. баъд ина иҷода дорам 260 сомон. нархи ё нами чизаи кӯзи ки мо шумо дар нишон медиҳем ё ба дараҷаи оли зурон. қоидави кадаги аҷибот. аҷа чизе ки ай ҳама дар фасони зура яна и барашко. барашко то размери чанда дорем? 50 то 48 то 58. то 58 барашкои новинка марама.